ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саодотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз апашкуа магаса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 15 июли соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 124 сомонӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза видео хулоса 1001 майдачӯидаро мегем хато намекунем. Ана мисол аппаратҳои фурӯшӣ ҳастай, мошинои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагем. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. Шумо то охири видеоро ён бош кунед. Дар пештон мисол як чойи кабута бигирена, то охири видеоро тамошо кунем. Бардруи азиз, як ягон хонаи заминия, як ягон квартира шумода маҳқул мешава. Ва бардруи азиз, рақамҳои десен дар рӯи экран, номерои май мисол ана ягон чи барои фурӯш дошта бошен, дар WhatsAppш бинависен, мо реклама мекунем. Хулоса, лайк абичқен, бачаи очкидор навора давом мета. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می آمده. ана ки бачаюча, ана бардруи азиз апашкомо навора сар мекунем, якка мошина гап мезанем, баъд хона ва квартирада мегзарем. бардруи азиз, ана газели фурӯшӣ соли баромадаш 2007 сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. абё мотораш ана 406 мега, абё мотораш 406 бензин газ кор мекардай, коробкаш механика. дӯстони азиз, хадавоиш мега 100% ана ҳуҷҷатош бучидагӣ будай. ана соҳиби мошин гуфтагие ки касе харидор бошен, занг занем, мисол ба телефон мефаҳмону ҳамаша. бардруи азиз, қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ нархи мошине ки тамошо кардесен 60,000 сомонӣ мега. 60,000 сомонӣ. бисёри бардурои Тоҷикистони Россия гуфта буданд ки ягон квартираи шаҳри Душанбе бимонен. марҳамат бардурои азиз, як квартираи арзонак мо дароӣ кардагем, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, қариби 9 километр. доми 7 этажаи дӯстони азиз, духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 47 квадратни метрае. ремонтош хеле десен коробка буда дӯстони азиз, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷато шартнома дора, мактаб, балниса, райкалон наздикае. срочни дӯстони азиз, бо гап мезанем мега. ана бардруи азиз, нархи ҳамин квартирае ки тамошо кардесен 150,000 сомонӣ. марҳамат харидорои аниқ занг бизанен. бардруи азиз, канали саодотеҷе бачаи очкидор навора давом мета. як бародар, як подписчики хидам ана прицепи фурӯшӣ рӯи кард, гуфт акаи саодотеҷе просмотрои хидат ана зури бада я рекламаш ки гуфтум гап нест. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. ана прицепи фурӯшӣ солаш 2015, балонош мега навай, балонош 100%, хадавоишам 100% буда дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ, нархиш 40,000 сомонӣ. дӯстони азиз, мақсади навози сезони корай, касе мисол бигирен бурд мекунед. марҳамат харидорои яъне занг бизанед. агар ягон реклама дошта бошен, якм комментарияро нигоҳ кунед, номерои ма ҳастай. бардруи азиз, хонаи фасони хушрӯ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳоти Даҳана, деҳаи ана хуҷраи боло, деҳаи хуҷраи боло. бардруи азиз, гӯш кунед, 40 сотиқ заминай, гӯш кесен, 40 сотиқ замин, 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, падвал, оғил, каҳдонхона, аловхона, ҳоҷатхона дора. овсвечам ҳастай. дӯстони азиз, рӯ парои хонада 1 гектар мега боғай. дарахтои мисол меҳватдиҳанда гарени бисёр дорад. дӯстони азиз, 1 гектар мақсад боғ будай.
ана 40 дона дарахти мисол чормағз дора ва дигар хел дарахтои мевадиҳанда бисёр дора. чуни азиз гирди мисол ҳамин боғ ба сетка маҳкам кардагӣ бидай. ай сентри кулоб 37 километр дур чуни азиз. ай сентри кулоб 37 километр дур бидай. бардуи азиз омадем нархишда нархи хонае ки тамошо кардесен 150 000 сомонӣ. бовар кунен беҳтарин нархай. марҳамат харидоро занг бизанен. ана ки бачаёча мегзарем ба як аппарати фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунед. ана пиларами фурӯшӣ чуни азиз мега ҳама ҷош 100% 5 дона лента дора қатиш комплекта чуни азиз мега. бардуи азиз моторош 11 квт гуфтагия. 11 квт мақсад ана касе маълумот дора комментарияда бинависанд мисол. бардуи азиз мега ҳама ҷош 100% кор мекуна. дастрош нафурӯхта мешавад бо савдо мешидед чуни азиз. қарор дора дар ноҳияи ҷолдини балхӣ. нархиш 28 000 сомонӣ чуни азиз. пиларами фурӯшӣ нархиш 28 000 сомонӣ. марҳамат касе харидорен занг бизанен. дар ноҳияи ҷолдини балхӣ қарор дора. дар видеоҳои пешина аҳамият додум комментариёра бисёри бардуро гуфта буданд ки хонаи замини ай шаҳри душанбе бимонен. марҳамат ина бардуи азиз гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ. 5 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ина басенам доштед чуни азиз. мумкинам басенам падарка бикунам мисол касе хонара бихарен. ана соҳиби хона маълумот дагия ки 5 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ мисол ов барқиш доимӣ будай чуни азиз. шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи чинтепада қарор доштай. бардуи азиз нархша 450 000 сомонӣ мега. 450 000 сомонӣ чуни азиз. хона дар шаҳри душанбе маҳаллаи чинтепада чуни азиз будай. ана касе харидорен чуни азиз номерои телефонош ҳастай. ана числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша метавонем ки занг бизанем харидорӣ кунем. бисёри аппашкоҳо дар видеои пешина нависта буданд ки ай шаҳри боғтар ана квартира монед. марҳамат бардуи азиз нагӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри боғтар. номи пешинаш қурғонтепа. номи нави шаҳри боғтар кӯчаи ламанос. ана духонага квартира дар якум этаж қарор дорад чуни азиз. 40 квадратни метрай. доми навастройка квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагия ки срочна духонагаи фурӯшӣ дар кӯчаи ламанос. ана ҳамаи чи наздикай чуни азиз. дом мисол пешаш калон будай. масол мактаб ҳамаи чи наздикай территорияш кушоди хушрӯя чуни азиз. дар якум этаж қарор дора. нархи квартира 340 000 сомонӣ. камтар муомила мекунем мега. марҳамат харидорои аниқ занг бизанен. бардуре ки апашкое ки ай шаҳри душанбе квартира гуфта будем марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад 38 метри квадратӣ. доми навастройка квартира ремонти нав кардагиай. соҳиби квартира маълумот дагия ки духонага 38 квадрат дар дуюм ошёна қарор дорад. ремонт кардагия медроен зиндагӣ мекунен. ивазам мешавад чуни азиз. ба чӣ иваз мешидай гуфтагӣ нест. суроға поёни гипразем пахтакор айзаправкаи фароз 300 метр поёнтарай. срочния чуни азиз бо арзон мешавад. техпаспорт дора. нархи квартире ки тамошо кардесен 369 000 сомонӣ. 369 000 сомонӣ. касе харидорен числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанем. خانم خالی بردروی عزیز اپاشکوی بعد نواری خانه‌های فروشی امروزه از کجایی که پیلرمی فروشی خانه‌های زمینی کوارتیرهای ارزانک معرفی کردن حرکت کردیم برای شما را یک تا به یک تا نرخشون نگفتیم فکر میکنیم که خیلی نرخ‌های ساز بود بردروی عزیز انا شما بردروی عزیز برای مهنت‌های ما مثال برای همین کارباری ما هم دونه لایک به پلا بجقین کسی در کانال ما مهمونین پادپیسیت سر بجقین در کامنتار هم بردروی عزیز مثال اگه جو خونه‌تون در کاره بنویسین ما در ویدیو آینده نصیب ان شاء الله ارزان شما دارویی میکنن ما رکلامش میکنیم
ва бардуи азиз ягон кас реклама дошта боша мошин замин хона квартира инами рақамҳои десен танҳо дар ватсапш бинависен мақсад чизе ки реклама мо дароӣ мекунем мо дар видеои оянда насиби иншоалло рекламаш мекунем рекламаи савду теҷе рекламаи бачаи ачкидор мисол дар ютуб як таиқтон десен бардуи азиз чақчақҳои савду теҷе гапҳои савду теҷе вапше мисол фарқ мекунад просмотрҳои мо миллиони бардуи азиз ҳамаш ба дастгирии шумо чуни азиз раҳмат мегӯм барои дастгиритон ки мисол лайк меҷиқен дар комментария гапҳои хушрӯ мезанен раҳмат мегӯм бардуи азиз то видеоҳои оянда худованд мо шуморо нигаҳбон боша лайк комментарияро аётон набурорен ва касе то охири видеоро тамошо карден дар комментария рақами 5 куб нависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.